Mercedes S-Class Coupe 4MATIC 2020 сол аст ва дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. оиди ин мошин гап мезанем чӣ қадар арзиш дорад ва чӣ гуна функсияҳо дорад. пас навора то охира тамошо мекунем. албатта ки фикротона дар комментария бинависонен, лайкора бигзорен ва ба шумо тамошои хубро хоҳон ҳастем. Mercedes S-Class Coupe 450 солаш 2020 ва 3000 пробег дорад. объёми мотораш 3 ва 367 лошадиная сила дорад. коробкаш автомат бензинай дар 5 сония то 100 километра мехезад. расходша бигирем бародаро, дар шаҳр 13 литр расход дорад, дар трасса бошад 7.5 литр расход дорад. ва мегзарем ба қисмати комплектатсияш. комплектатсияи фулай бигем. дискоҳои дастгирӣ бо системаи тормозии AMG насб карда шудааст. назорати крузӣ, рули бисёрфунксионали роҳбарикунанда, системаи автоматии таваққуфгӯ, системаи оғоз ва қат старт стоп мегӯем худмон. камераи 360 дари наздиктар, рули чархи баланди танзимшаванда, системаи аудиои барместр, хотираи курсии пешӣ, вентилятсияҳои курсии пеш ва қафо, курсиҳои пешам ҳам гарм ҳам хунук ва рули гармдиҳӣ, рули чархи чарм, потолок панорама, равшандиҳии дохилӣ, системаи мониторингии минтақаи нобиноён, назорати иқлимӣ дар 2 мантиқа, сарлавҳа бо алкантрайсиё, шишаи ранга, чархҳои системаи рӯшноии оқилона, бастаи AMG Night, пуркунандаи барқ барои смартфон, намоиши сарлавҳа, тағйирдиҳандаи палета, пойгоҳҳои дари шишаи ранга, тирезаҳои пеши барқ, системаи интихоби ҳолати гардонанда, сенсорҳои таваққуфгоҳи қафо, чархҳо, идоракунии худкори диапазони чароғҳо, сенсори борон, системаи пешгирии бархурд, системаи эътирофи аломатҳои трафик, сенсори фишори шина. ва нархи ҳамин мошин бошад бародаро $169,000 аст.